салому дуруди бепоён ба ҳама шахсоне ки ин лаҳза моро тамошо карда истоданд. аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ин видеои моро то охир ҳамроҳӣ намоед. акнун оғоз менамоем. маънои калимаи тоҷик. дар байни олимон оиди ин масъала андешаҳои гуногун вуҷуд дорад ки хулосааш чунин аст. калимаи тоҷик аз калимаи тоҷ гирифта шудааст, зеро падари таърих Ҳеродот дар асри 5 пеш аз мелод таъкид карда буд ки дар болооби дарёи Ому одамон ба сар кӯлоҳи нӯктези тоҷдор мепӯшиданд. аз ҳамин калимаи тоҷ гӯё номи тоҷик таркиб ёфтааст. андешаи дигар ин ки аз замони қадим то асри 4-6 мелодӣ аҷдодони моро ориёиҳо меномиданд ки маънояш тоза мебошад. минбаъд калимаи тоза гӯё ба тоҷик табдил ёфтааст. боз андешаи дигар ин ки калимаи тоҷик гӯё аз калимаи тоҷир гирифта шудааст, зеро аҷдодони мо махсусан суғдиҳо аз замони қадим ба тиҷорат машғул буданд. ҳамин касби тоҷирӣ минбаъд гӯё асоси номи халқамон гардидааст. акнун ба хулосае мебароем ки суханҳои Ҳеродот ба ҳақиқат наздиктар аст, зеро Садриддин Айнӣ фикри Ҳеродотро дар асараш намунаи адабиёти тоҷик ҷой дода чунин гуфтааст. маънои калимаи тоҷик аз 3 қисм иборат аст. якум, тоҷ ба маънои мардуми тоҷдор. дуюм, ҳарфи и маънои мансубият ба ягон маҳал, масалан самарқандӣ, бухороӣ. сеюм, ҳарфи к низ ба ҳамин маъно монанди деҳаи равшан, равшанак ва ғайра. калима ё худ номи тоҷик ҳанӯз дар сарчашмаҳои хаттии тибетӣ аз соли 790 дучор меояд, ки ин то ба имрӯз қадимтарин акси ин ном дар сарчашмаҳо мебошад. умед аст ки минбаъд номи тоҷик дар сарчашмаҳои аз ин ҳам қадимтар пайдо мешавад. акнун мо барномаи худро ба охир расондем. дар видео лайк гузоред ва подписатсияро фаромӯш накунед.